навик чӣ гуфта ки дар гӯши ту? мақсад рӯ масиёҳона мекунам қати абдурозиқ видео кардагиам. дӯстонони шумо қарор доред дар канали барори кор ҳаматон да азёр ҳамати калон барои дастгиритон барои лайку барои гапҳои хубтон ҳаёт наимрӯем барои подписатсия ба сабабе ки ай кору бори мо шумо бохабар шавед. меҳмони имрӯзаи мо ҳоҷи маъруф яъне ба тахаллуси марио ҳамати мешиносен. ҳоҷи салому алайкум. раҳматуллоҳ. хуб ҳастед? салому алайкум бачака. мо хай дар маҳсуба қарор дорем гуфтем я чахчах кунем қати ҳоҷи ҳамаи даводаву парупар ҳои хотири ин подписчикоям ба хотири шумо. бале ҳоҷи ма дар телеграм дази хеле видео карда будӣ барои саволо. ҳам савол навистиян? навистиян ҳамро гуфтум ки я салому алейкум кардем. салому алейкум ба бор дигар бародар. то чи тайёри дар саволо? Тайёр. я таш нависта ки то чи якумиш ҳоҷира айноми ғарибо салом гӯ. ва алейкум ассалом. хумам ғарибам бародар. ака ҳамамон дар дунё ғарибем. асос бигирем барои ки ҳамамон бо мерем меҳмонем дар дунё. бале яна я тадгаш нависта ки ҳоҷира илтимос ҳамира бирасон ки вақте ки батл хати нави кард дар гӯши нави чӣ гуфта буд? Чӣ гуфта буд? ма гуфта будм ё навик да ма гуфта буд? ҳоҷира бу гуфта. аборга савола бинеда ба фикрам дига хелай. на навик маъруфа на навик чӣ гуфта ки дар гӯши ту? масалан оиди акай шаҳбоз буд ва агар ӯ чиз секретни намебуд вай баланд да ҳама ҷо мегуфташ. ба хотире ки секретни буд ба ҳам хотире дар гӯшам гуфт. яъне вай як шуда намешавад. яъне ҳар чизе гуфтагие ки бигем мада вообще ӯ касатса надошт ӯ чиз барои акай шаҳбоз буд. шо ма барои хидма ҳамин хулоса да ҳамун чин омадагӣ будам ки расти да надаям гапа гуфтам бара бугӯш. шо бара бугӯш дар курайта тамом. ана як саволи дига ки гуфта як аз дига шунависта ки акай ҳоҷира бу ки чӯ канал мекана ӯ мефурӯшад? накардам дига канал ку ҳамун вақтои пеш кай буд ҳамун пеш канал доштам ку ҳамун вақто ки ҳамин канала фурӯхтагӣ будам дига вообще канал накардам. я бо када будем айноми ман мекушодагӣ будам. канал набуд. қатъи акай меҳроб я барнома кардагӣ будам. гуфт каналат кунам бисёрсо гуфтам майли каналам кард бо ҳам гирифт худаш фурӯхташ барафт. ба худ кай канал кардани? худам ба наздикӣ. ба наздикӣ? я та уже проект тайёр кардам дар меҳмони абдурозиқ монтаж кардагӣ тайёр ай дар телефоном ҳастай. қатъи абдурозиқ видео кардагиам. ҳамун сар меша видеом баъд сар мекунам хи. ҳамин ҳафтаи меомад кай? инам рӯзи якшанбе да мумкин партом шава видео майда где-то ягон 2 минутай қатъи ҳама абдурозиқ хонашон рафтагӣ будем хай меҳмондорӣ кардагӣ буд камтар суҳбат кардем. ай ҳамун сар мекунам мешава ки ковера бинависем ки бохӯри маъруф бо абдурозиқ зуд шида бо макс мега просмотр намегира 30,000 мегира олбе. ман зиёд гуфтам. короче як тадгияш гуфтае ки ай дошто батла ама репа бас кардӣ мусиқира бас кардӣ пушаймонӣ ё не фақат илтимос ай худо ростша бикун. ба худо пушаймон нестам не ки агар дошта буд ки батла олам тамошо мекунӣ ё ки музика гӯш мекунӣ мақсад рӯ масиёҳона мекунам барои ки хеле агон мошинда мемонӣ як ё ки агон кас мондаги палибом гӯшш мекунӣ ака ё ки нами батла палибом интерес мекунӣ мисол на десантшон батл кадан ку палибом интерес мекунӣ ку хай баъди ман бас кадан ку ё чи кадан гуфтам мисол тамошо мекунӣ да не ки ай то што бас кадани ҳамин реп ягон грамм пушаймон нестам барои ки ҳамин дуриш вечна ақура ҷанг ҷанҷол переживат фикрам хеле чизо буд. ҳоз я одами сабук я одами ранги ҳамин ҳама да ранги зиндагӣ мекунӣ хушрӯ ранги подписчикон баъз рӯзи хушрӯ зиндагита пеш мебарӣ. ма дар гапи 100% розиам вақте ки хати батл хати навик доштӣ действительно ма ҳам кор мекардӣ видеош буд ку ҳам кор мекардӣ ҳам тайёрӣ медиҳӣ баъди саатҳои 6 офис мебонӣ ӯ параш кун зал хундан гирифтӣ действительно ма дар гапи 100% розиам. то чи рози батл десантро ино тамошо кардӣ ба вақт тамошо кардӣ? Не кардам. ба гуфти ту ҳамин судия десан ака барои гапҳои вазбин доштӣ ба
мақсад гапҳои вазбин надошту да фони десан 0 грамм ҳеҷ чӣ тайёрӣ накард. ман хотир десан бигем десан просто гуфта мешавад ки бирӣ агар ки 0 грамм ягон чиз демона мекард зур мекард баъд мешид ки дар борашон гав занӣ дар борашон бигӯ ки хайни камтар иҷасе хеле кард нову хеле кард ни хеле кард мешид гуфта так агам десанам чизе ки дар кор буд ам кора кард 0 грамм накард десан бирӣ нафаро ки мехоҳанд граница бизгаранд документошон буд чида не ки аз ҷои коршон ҷавобшон наметиҳанд 3 рӯза 4 рӯза ки раҳда граница бираванд барои шумо ширкати барори кор як раҳи осон шаёфтагиай чикор мекунӣ авиакассаи мода занг мезанӣ дар кадом шаҳре ки набошӣ фарқ надора мегирӣ билета рост ба самолёт мерай Челябинск ай Челябинск мефурои аэропорт мошинои мо мегирантон мебаранд граница обратно бо мегардонанд меорандтон дрни аэропорт ва мегардем ба ҷои лозимитонам мерен як рӯзам намекаша нархошам арзонай инем номрода занг биза ширкати барори кор дар хизмати мову шумо зинда бошен хай ана духтари одам гуфтанд ки ӯ батл набуд консерт буд типа барои мухлисо буд барои типа одамое ки тамошо мекунанд ма як бори дига ҳамин гап мегӯям ки шуморо бачакое ки батл мекунед шуморо ҳамин аудитория мухлисо дастгирӣ мекунанд бестудияи хиёл кардам ки аммо агар ки барои халқ карда боша 100%ай барои чӣ ки халқ мақсад батлеро барои худшон ҳар намуди фишка қатъӣ мисол баромади батлшона нишон метаҳанд масалан мегирем так как десантура дар 0 грамм ягон чӣ надошт ягон хусумати шахсӣ надошт баромад таланти бигем ба минус хонданша кач кардани ҳамун трекоша нишон дода ҳамхе бигем баромад кард гар байншон ягон хусуматҳои шахсӣ мебуд мисол ягон претензия ишра медоштанд ку ай бахилиё ки ягон чиз дига баъдан он вақт камтар одамхӯрӣ мешид мисол ягон чиз дига мешид ғайри ба минусош хондан яъне дар ҳам хотир байншонда ки ҳеҷ набуд десан фақат ам минус хати мақсад доказат кард 0 граммда ки вот ма айти ё состар метонам ё метонам марам ана як саволи дигаи чиста саволи хмай ма дина ба фикрам тамошо кардам дар стристарсия як видео бондай акай басмач дар лониан мега визифтан қабул дар райдер ты как опыт калон как опытым калон небуд ҳастай ку батл накудаги ку басмач ба филм ки хиёл мекунем ки дута батл кардагиан ё бисёр кардагиан басмач намедонам вақта ма як батлша тамошо кардагим қатъи как бачако хези буд қатъи ҷаллод кадаги буд ҳам вақто бо қатъи бачаи дига кард дута кадаги ман дуташа ба ёдум астад чӣ гуфтанӣ накунам батл ягонташ накунам батл ягон кас батл накунам ман тамом батл ягон кас батл накунам қатъи акай шаҳбоз гапи ҳасти кай гап зади пасли охирон бор пешай омадани шумо ваям гуфт меом ки наомад москва ё ки акай буд акай дурихудо кай омада буд россия испания шашум ана акай дурихудо омад мо рафтем амун волков буд куҷо буд айуҷа абрат нагаштем омадем короче не пешай омадани шумо ҳам гидета як ҳафта пеш зиёдтар гап зада будам қатиш гуфт меом иҷа меом баъд 2 рӯз пеш дар эфириш гап задам эфириш дар навистам ҳами салом алейк кардем тамом ана вақте ки ин чиста савол нав яке дар ёдум зад яма гуфтум барвақт метамад насамди нав ба ёдум зад вақте ки дар барори кор мекардем ай барори кор баъд уҷа рафти хона худо омадин баъдай вай баъд зади рафти тоҷикистон я вайте дагим дар кадом канал буд намедонам вай додагӣ интервю додагӣ дар берун савол метиҳанд ки типа ту ҳоҷӣ шидӣ ман туро кор сир кардам вале ба ту барои кору дар кор нестӣ ва гуфта ки короче шумо дидаги нохам баромада ҳамашани вақте ки ҳамун ответи тура мардак бари гуфтум тамошо мекунам ки зангум зан хака габиш ана ҷаш дурух шид шумо ҳам имина ответа дидаги не надам ӯ ответа ма я намуд додагим ки вақтор зури бада мақсад ки ма ки бигем одама мақсад меган рӯша таъриф намекунам ку хайна бо ак бо даротон таъриф мекунам ма ответи зур додагим оти иҷа ма чӣ намекунам мақсад бо пра гапа ма намегум будури ай шаб бо тамошо кунам бо уҷа просмотр шава бачакода
ответить зур дагим уҷа мара гуфт ки масалан раллик рафт короче вай аудиторияш калонтара мисол бисёртару давом мешиносанша ба ҳамин хотир короче остагтира пеш карданда ини хеле савол додагда ана ответча будра ин уҷа тамошо кунед канали Меро Про бародаро будра ин ҳама каса тамошо кунед ответча дам ҷаста эё ки ҳамуҷаша метавона ки бибра бимона бибра бимона ҳаму ответча метавона бибра бимона ма агар қасам намехам ба ҳами бовар ки аёдам бимонда буд лекин просто хесадам гуфтам чӣ савол гуфтам хилм ба хилм суҳбато зур даже ма амро код бади шумо метавон скриншот кардагим таҷридан хештаги девнаи бадумдаги просто скриншот кардагим рай я пойза не хали алафа ё хе атмосфераш зури бар параш рай пойза тар руи алафа штаги хайр телеграм бани чӯта 8 савол ма обрӯ надорам охака чӯ бети бобой кимара савол мета короче мумкин дар инстаграм кардем дар инстаграм ҳамин рӯз кардем ку история охи историям кардем дар инстаграм нав кардем дар инстаграм история динар вай карди хайр короче сабаби иса гапои вай ҳама оместа гап на саволи айҷа бубрша ягум ҷош сабабе ки москва омадан чӣ буд планои калонака планои калонай мақсад ҳал шидестиям ҳамаи чӣ ман фақат мегуфтум ҳамаи чӣ фақат дар ҳама ҷо мегуфтум ки манам хеле план дорам манам хеле кор дорам бисӯса ҳамкор намешид ҳамкор итоги ҳамчиз намешид ба ҳама бо мепурсидам ма ки хай чӣ шида ҳамкор ҳамчиз мегуфтум нашид бо хай хеле сал мекард хеле мегуфт тасаффуф қатем кор боро ба ҳам хотир ишам тишина ҳал кардистам ки боша ҳаму шид баъд ё видео мекунем ё сторис мекунем мегум бародарам ман москва рафта будам ба нияти ин ҳами кор ин ҳами кор ма шид хайр мақсад я плани калон дорум бародаро ба фикрам ки рӯзи душанбеда ҳал меша рӯзи чандша ҷумая рӯзи ҷумай рӯзи душанбеда ҳал меша и барои ягон аудитория барои одамои ютуба или барои ягон хайними зиндагии хита барои химай основной ки мақсад ҳам корама сахт қатм и да аудитория ютуб ягон чӣ дахл надорад тамошобинода тамошобинда не короче кор бора худо хайр худое ки шава кар амин короче я саволи нашод батл мебиёем нашод батли далершоу рекл савол чи тамошош кардиша кардем ваям кард тамошо то что далершоу гуфта буд ки 1 миллион вай мезана дар пресс-конференсия бисёр гуфта буд ки дар барори кори я вай нагуфт шумо мара зан заде гуфтеку чӣ гуфтум я батлой шид ки короче батли шуморам янамуд мегзарам мерава ки янамуд мегзарам мерава ки ман айрон шум гуфтам бачако чӣ кара бошам не на самом деле ма батли десанта гуфтам имею в виду шумо ход таъриф кардем ку баъд ма дар интерес нишидам мира батл тамошо кардам ки чӣ кукада чӣ хай палашин промада лекин на самом деле хай батл десан дай десан молодец қан шадана ана далешо рекл батлшон короче намешава қак далешо состар барои ма там агар не мақсад ки рекл акай далешо додарай просто сама чизира дидам амро гуфтам да вақте ки ҳар кас не ки мнение хиша дора шояд ҳам кас дига бигад рекл бuri шояд ҳам кас дига далелшо бигад бури барои ман камтар далелшо состар кард чиз вақте ки ҳоҷӣ шидӣ ҳамон кас нависти чиз трек либо чӣ мегӯянд мусиқӣ ягон текст нависти фурӯшӣ фурӯшӣ ёрдам рекл ман рекл қатъиями и хеле ранги чӣ суҳбат намекунам мисол чӣ хеле ралли қатъиям мисол макс қатъиям ё ки мб қатъиям ё дигар репери қатъиям рекл қатъи хеле нестам мақсад чақчақӣ нестем қатъиҳои 24 соат бигем алоқада нестем суҳбат намекунам ягон 2 моҳ 3 моҳ дар яки ягон кори ва ё ягон кори ма як гаримонда бихалта баъд менависем ё мепурсем ё мегем тамом то есть ки ягон каза нанависта не видеое ки райдер дар канали барори кор биромад тамошо накардай нимкола медонӣ чӣ ба кашти овоз безеб барем не кашти овоз на самом деле вақти гап задам баъди 7 минута 8 минута усш басоз меша гу борон сағ зайса гу акай баха бароимон овозо кам мегирезам ва гуфта ҳама одама
батл мега буром ки хати монда накар батл گفتم вообще батл تشکیل نکنیم. короче нашо батл савол намедим барои атиш наметам تشکیل نکنیم батл. ко фетес хай ту демне ҳака фамилия ҳака я хара тавшон мекунам ба кемоя من تو ارزان شده بردارو. ман ту арзон шуда مقصد که ایتم батл بر اومدیم ده یعنی تمر علیش کردیم. ха чи савол бутун дига намедунам чи савол бутун хай сардан дохтам буд бишин кай мепитир پیتر یک شب میرم. نه کارم طوری شود کو. دیگه جای شدن نیمه هم سمیسل نداره. مقصد باید توجیکستان برم. اگه قزاقستان بتا یا ایرکوتسک میرم با پیتر میرم یا خبرگیری بابا میرم توجیکستان. путешествование نه پوتشستان نه مقصد کار قطع میرم ده. хай соз хай марёкага бишна ҳазор ҳамад калом брат ما در زور آمده на که самом деле хай намо омадем ай питер меҳмондоримон кадӣ хона дар ҷо кадӣ حکم جسد که تو ما بگم برادر خوش اومده یا بر مسکو ده من مسکو ده خمام مهمانو بخشش برای کم بودی ها مقصد یکم تو معقول تو نشده باشه ما رو فهمین برای که مخمونم در اینجا مهمونه ما که بگیم ایمارش ما بیشتر در مسکو بوده گه نکه خوش اومدی مکس خوش اومده اکا اکی روز با می روان خیر رو ایسا پیچ موده хай бачако ҳаматон дар зор ҳамат калом барои комментару лайк бинависин так бо айки интервю бигирем фасратса мекунем интервю мегирем мирваш модому ҳоҷибу назигатсия let's go бародаро ҳамад ассалому алайкум нафарое ки мехоҳад ки аз шаҳри москва граница бараванд шумо медонед ки ман фақат як одамам реклама мекунам акай неъматӣ бо мошиноша алиш карда мошинои ҳодиса гирифта яъне ки Nissan Patrol ҳамин байда гӯш кардаги Nissan Patrol едид за нами яку ҳамин бай қати ба ҳазру мере соҳ саломат граница мерен меоем акай неъматӣ қати вақте ки бирен ӯ одам қати дисциплина зиқ намешен барои чӣ ки одами чахчахяй любой ҷуда меги ман мекунам любой музикара меги мемона мошин шаби чанд қабузбалай мошиниш ба ҳазру кушодай мешинен мерен соҳ саломат занг бизанен айноми ма яъне айноми барори кор гап бизанен бо ҳатман скидкаи хича дора акай неъматия дастгирӣ кунем ки ӯ одам моам дастгирӣ кунад моам хали батлу грандиаз мемонем чӣ гуфти братано let's go аҳмад